салом алейкум дӯстон. мехоҳам барои баъзе нафароне ки худашонро мард мегиранд ва дар сураташон мардигарӣ ва дар сираташон номардиро дидан мумкин аст, махсусан ба онҳое ки ваъда медиҳанд ва ваъдахилофӣ мекунанд, ба онҳо як шеъри эҷод кардаи худамонро пешниҳод мекунам. ваъдаро иҷро намудан кори мардони худост, варна ин феъли хатову ҳусн бар ту норавост. ваъдаҳо дар қалб гарданд нақш чун дар тахта санг. дил ба иҷрояш бидеҳ то нақш нагардад хорасанг. гар бигардӣ хорасанг дар роҳ ҳамворат кунанд. кӯдакон бозичаву мардон таку торат кунанд. гар ту мардӣ қавл додӣ аз пайи мардон бирав, то нагардӣ кушта аз теғи худат бо дасти ман. то нагардед кушта аз теғи худатон бо дасти онҳое ки фиребашон мекунед. дар амони худо бошед. хайр.